ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 12 феврали соли 2025 навор кардам баҳри шумо. бовар ки навори имрӯза он беҳад хуб мегзара, раҳмат ҳам мегем. Бардори хона ҳаст аз ноҳияи Восеъ, аз ноҳияи Ҳамадонӣ, аз шаҳри Душанбе. Замин гуфтем, бардоро заминам ҳастай. Мақсади гапм чие? пеш аз ҳамин наворро тамошо кардан фаромӯш намекунем як донин лайкчаи бесима. касе ки каналда нав омаги подписатсия кунем бардоро. барои реклама метавонед ки муроҷиат кунед. рафта дар кор шава аз наздик навораш мекунам. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки Акаи Нозима тавсия метавем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Торикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восеъ, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Торикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Торикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. ба эълони якуми имрӯзон мегзарем дӯстон. ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, мо айни ҳол қарор дорем дар ноҳияи Ҳамадонӣ. номи пешнаш ки ба номи московский мешиносен шумо бардоро, деҳаи боғ ЖБИ меган, инами ҳамон тарафай. хонамон бардоро дур нестай. хонае ки ман имрӯз пешкаш шумо мегардонам дур нестай. инами раҳай, инами якм хонае бардоро. якм хона 10 сотиқи замин дорад, 3 комната дорад. инами хеле мемин медроем бардоро. масъалаи мактабу масҷиду мағоза бигем, ман ҳамон тараф дай бардоро. уже қарибаям. хитон мефаҳмем бардорои ки московский ҳастем, медонем хитон. неҷа ЖБИ. мегзарем ба қисмати ҳавлӣ. немҷаи хонаи бардор азиз. ҳавлиш че бенрехтага, яъне ки стяжка надора. не ин тарафта ҳамому ҳоҷатхона ҳастай. ин тарафта ҳамом ҳоҷатхонаи дӯстон. 2 сотиқ замин. чор тарафш маҳкам кардагӣ. инаи хок боша бардор азиз, барои стяжкаш тайёрай. ин хок барои стяжка тайёрай. мози насиб боша қисмати даруни хонаш мо ишон метам. бардоро касе ки ҳамин каналда мақсад нав омагӣ ҳастен, як донаи лайки бесима мезанем, дар канал ҳатман подписатсия мекунем дӯстон. қисмати даруни хора ман насиб боша шумо дар ишон метам бардоро азиз. инам хел хона да медроем. не хона якам. консер десем бардоро, консер места, яъне консер места. не хонаи дигар. не меҳмонхона. иҷа меҳмонхона дӯстон. инам хел ҳолат хона набхастаст, яъне анаҷаш боша хонаи мештанӣ. хонаи мештанӣ бардоро. ина анами хонаи мештанӣ. касе ки аз ноҳияи Ҳамадонӣ, яъне ки аз московский хонахар ҳастем бардоро, ҳатман номеро якамона да ҳамин навор мемонам. уже ина десте мондагим. зангшон бизанен, бо насиб боша шумода арзон мекунам мета. 240,000 сомон нархи хонара гуфтесан, бо арзон мешава, яъне занг занен ҳатман аз номи канали Авто ТВ. аз номи канали Авто ТВ занг занен, насиб боша шумода арзон мекунам мета. ай тарафа хай газхонаву ҳамин чизи чоратона мемонем бардоро. газхона. хулоси гап ҳамин. 2 сотиқ замин дорад. гуфтамонтон 2 сотиқ замин аст. 3 дархона. ҳамон ҳоҷатхонам ҳаст. лави раҳ дай бардоро. ман фикр мекунам ки ҳамин хона дар нархи худаш, ҳолати худашда, яъне ки состоянии худашда арзанда. нашоти ҳамин хона бардор бетараф набоша, яъне конкретни харидор боша. агар занг бизана, бо ҳатман насиб боша аз номи канали мо арзон мекунаш монда. эълони дим монда мегзарем. инак дӯстони азиз,
ма айни ҳол қарор дорам дар ноҳияи восеъ ҷамоати тугарак, деҳаи навбаҳор. хонае ки ман имрӯз ба шумо пешкаш мекунам дар ин деҳаи навбаҳор дӯстон, инак мегзарам ба қисмати ҳавлии хона. бардоро ҳолати хона чӣ хелае? медонем ай дарӯзаш. бисмиллоҳи роҳмони роҳим. ҳавли покизаст тяжка кардагия чӣ хел ки хитон дидестен ба ҳазур боша, яъне навори имрӯза беҳад хубае. нархи худашта 100% гарантия метем ки арзандае. бардоро 6 сотиқ замин дорад, 3 дар хона пони худ ремонт кардагия. ана дар ин тараф боша бардоро як хонаи дига коробка аста, яъне иша хона мекунам гуфтааста камон дига накарданаш мақсад. дидестен ки бардоро 4 тараф покиза маҳкам кардагӣ. 1 метраш оғил дора, 2 метраш каххона. иҷада бардоро як 100 дарза пая ҳастай, ӯ дарндам бояд 100 тайга обши 200 дарза. иҷа бод 3 ҷо якга карчка кардагӣ камон. ям плюс шумо маҳкам кардагӣ иҷо. ҳавлиш намихел. ана ин хонаи бардоро. хонаш ҳамин. ин тарафи дарвоза. стяжка дора. 250-300 метр дуртарда мактаб астай. медпунк ҳам астай. мактаб медпунк ҳаст дӯстон. ҳолати хона ҳамин, састаянаш ҳамихел. иҷа якмаш бардоро иҷа газхонае. ана иҷаш боша ҳаммом, уҷаш чакдонхона. метавонед ки яъне нонои очагӣ бипазен. анауш боша ҳоҷатхона, уҷаш ҳезмхонае бардоро. мегзарем ба қисмати дарни хона. ман дарни хона шумо да якбор ишон метам. дар комментария фикрҳои худтона ҳатман бинависонед бардоро ки ҳамин хона дар ҳақиқат арзанда ҳаст дар нархаш ё ки не. мегзарем ба қисмати дарни хона. бисмиллоҳи роҳмони роҳим. бародаро инаи меҳмонхонае. иҷа хонаи кӯдако, яъне ана иҷа бошад хонаи мештанӣ, хонаи майда, яъне ки дар замистон хитон медонед. ана иҷа катай. иҷа катай бародаро. ина мехонад чизе ки шумо хитон дидестен, чизе ки ҳаст, бо тамоми чизи чораш метамега камон. мегзарем ба меҳмонхона. ана иҷаш меҳмонхонае бародаро. ҳолати хона ҳамин, састаянаш ҳамихел. хона тайёрае. метавонед ки бидроем, фақат зиндагӣ кунем бардаро. бе ягон гуфтем ода, бе ягон чуну чаро. дига хона мерем. як хонаи дигариш. як хонаи дигар дар инҷа. хитон намаълуме ки айни ҳол свет нест. ина бисёра мефаҳманд. масъалаи документаш агар бигем бардоро умуман проблема намешава. номерои соҳибхонаро мемонам. бибинен. анаҷа хонаи майда. хонаи замистongузаронӣ. хонаи майдаро аз ишонтон метавонам дӯстони азиз. анаи хонаи майда. хонаи замистongузаронӣ. на. уҷа хай кондитсионерае. телевизор ҳаст. идарае. хона ҳамин сестааш махел. бардоро фаромӯш намекунем дар ҳамин канал як донаи лайка мезанем. ҳатман дар канал подписатсия кунед дӯстон. агар ки шумо дошта бошед хона, мошин, замин, чизе ки ҳаст дар аввали навор номерои худам мондагӣ, метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. мисли ҳамин инсон дар кор шавам, мерам навор мекунам. дар кадом нуқтаи ҷумҳурии Тоҷикистони худмон боша, агар фарқ надорад. инаи калидоре бардоро. инаҷа калидор. калидор бардоро 2/7. 2/7. анаи хона боша, агар ин хона 3/5. ҳамаи хона бардоро 3/5.
ура хонаи майда ки гуфтам, яъне ки барои замистонгузаронӣ буд. Бисёриҳо ам хел ном мебаранд. Ана иҷаш катай. Хел меброй. Поли худ стяжка кардагӣ. чизе ки дар ҳамин хона дидем бардоро бо тамоми чизи чораш. Ака нархи хонара шумо да ман мегӯям дӯстони азиз, нархи хонара 350,000 сомонӣ мегӯяд. Занг занем бо муомила мекунад. 350,000 сомонӣ бо муомила. Чор тарафш маҳкамай. 250-300 метр дуртар мактаб аста, метбумем ҳаст. Хулоси гап, дӯстони азиз, кондитсионерам ҳадса ҳастай. Кондитсионерам дора хона. тамоми чизи чораш хатм метатон. Дӯстон, расидем ба анҷоми барномаон. баҳри меҳнатҳои мо як донаи лайка фаромӯш намекунем. дар ин канал касе ки нав омаga ҳатман подписатсия мекунем. дошта бошед хона бошин, замин чизе ки ҳаст дар WhatsApp бинависем, мисли ҳам инсоно рафта аз наздик пешкаши бинандагон мегардонам. сарбаланду хонобод бошед то наврҳои оянда. паноҳтон ба худо дӯстон. мегзерем ба сеюм хонаи фурӯшӣ бардором. элен сеюмон чия? Хонаи фурӯшӣ чихе ки дар аввали навор шумо гуфтам, хона аз шаҳри Душанбе ҳастай бардоро. Марҳамат, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Каленин мега бардоро. се хона дорад, 17 сотиқ замин дорад. хонаҳо ҳамаш ба ғишти пухта сохтагӣ, покизе евроремонт кардагӣ. хулос хона дар дараҷаи максималӣ, яъне ки созай. рақамҳои акаона 139 339 369 бардоро WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ. хона ба ғишти пухта сохтагӣ. се комнатор дорад. ҳаммом, кухни, ҳоҷатхона дар дохил ҳам ҳастай бардоро, яъне ки дар берун ҳам ҳастай. якта дар дохил, якта дар берун. Я марҳамат кем бардоро, касе ки конкретни харидора якада занг бизанед, рақамаш охириш 369. ана хона рӯ барои ресторани Райҳона аз роҳи Калон то хонара максимум 750 метр ҳастай. кадом маршрутка мера ба шаҳра нигоҳ кунед. кадом маршрутка мера? маршруткаи 46 28, маршруткаи 8 25 26 17 42 ҳам маршрутка ҳаста, яъне ба ҳамаи тарафҳои шаҳр мераванд. хулоси гапм чия? конкретни харидоро марҳамат кунед. хонара чӣ хел ки дидестен, чӣ чизи чорае ки ҳамҷо ҳастай бардоро. гилем, кондитсионер, телевизор, яхдоно бардоро. чизе ки ҳам хона мебинем ба тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. фақат жда доре мега конкретни харидора. обу светш доимиай, яъне ки свет намемара, доимӣ ҳаст. магазин наздикида, мактаб дар наздикӣ, аптека ҳастай. хулас тамоми ҳуҷҷатҳои лозимаи хона ҳастай. нархи хонара акамон айни ҳол 710,000 сомонӣ мега. мақсад боз муомила дорад. 12 сотиқ замин дорад, 3 дар хона дорад. ина марҳамат, касе конкретни харидора рафта як хонара аз наздик бибинед. як фир бигардем бардоро, гирдванаш покиза маҳкам кардагӣ. бози подвалам дора, бози иҷа ҳавлия бардоро, подвал шамози акама мақсад нишон мета. марҳамат кунед, харидоро ҳатман занг бизанед када. аз номи канали Авто ТВ муроҷиат кунед. насиб боша шумо да бо арзон мекунам мета. се дар хонаи покиза ремонт кардагӣ. хона просто хонаи заминия бардоро. сирош на пул дар кор буд мега, аз ҳамин сабаб мақсад мефурӯшмаш. айтак хона созай, нияти фурӯхтанам надоштам. чорум элон мегзарем бардоро. элон чорумон чияй? замин. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб. подвалаш хеле дестем бардоро, подвалаш тайёрай. обши 8 сотиқ замин дора. подвалаш тайёрай мега камон. 8 сотиқ замин. рақами акаон ба плюс 990 009 181 001. и телефони дастӣ. дим рақамаш 207 142 211. анайда боша WhatsApp. ҷош лаби канала мега. болои гес ҷамоати айни ноҳияи Варзоб.
Я подвал мегай худаш 7 бачора. Замин 8 сотиқ. 250,000 сомон нархи замин мега. Марамат хардро занг бизанед. 5 миллион мегзарем дӯстон. Элони 5 бо як та як хона дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ қарор дорад. Айни ҳол 2 комнатай 5 сотиқ замин дорад. Рақами акаун 200 880 29 WhatsApp дорад ва ҳамдастӣ метавонад ка занг бизанед. Рақамҳои тиселеш 938 80 29 29. Анаям телефон дестше 938 64 40 18. Анаидам ҳаст бардро. Ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Баъд аз таксиҳои Хуҷанд аз кӯли Душанбе маҳаллаи Бакаули Нав аз роҳи Калон мақсад 1 километр дуртар. Конкретни харидор 18 дорем мега. Марҳамат ки бардоро дер намон 150,000 нархш.